ҳаматон ба салому алайкум дӯстони азиз. Рӯзи 29 ҳамин моҳ, яъне ки август, аз шаҳри Конибодон ба шаҳрҳои Оренбург, Самара, Тольятти, Пенза, Москва, Обнинск ва Калуга чизҳои лозими ашёи шумоёнро бурда мерасонем дӯстони азиз, яъне ки доставка мекунем. Телефон дар рӯи экран ҳаст. +7 977 341 54 00 ва 98 771 29 29 918 10 00 95. дӯстони азиз, рӯзи 29 худо хоҳад иншоаллоҳ касе ки чӣ дорад чизҳои лозимӣ ба ҳамин шаҳрҳо бурда мерасонем. Ва инчунин боз як бор дигар гуфта мегузарам ба кадом шаҳрҳо. Шаҳрҳои Оренбург, Самара, Тольятти, Пенза, Москва, Обнинск ва Калуга чизҳои лозимии шумоёнро доставка мекунем, яъне ки бурда мерасонем. дӯстони азиз, номери телефон дар рӯи экран ҳаст. худо хоҳад ҳамин моҳ ба сафар мебароем. ба ҳамаи шумоён якҷавон ташаккури зиёд. Салом дӯстони азиз, чақадар шуд ки бозорро ба видео нагирифта будем. Рӯз рӯзи бозор, одамҳо хеле бисёр. ки ва чӣ нархҳо дар кор бошад комментария кунед. 3 метра 35 сомон. касе ки чиро нархашро дида мехоҳад, ҳатман нестон. ҳатман нестон чизҳое ки лозимии шумоёнро ба навор мегирем. дӯстони азиз, چقدر میگیرید؟